Аз боғсор, аз завқи гулкор, аз ин сарзамини ҳамеша баҳор, аз радиои Тоҷикистон барномаи Хуррамдиёр. Хуррамдиёр. Шаҳрҳои ватани азизамон Тоҷикистон бо зебоиҳои худ, ки ҳар яке дорои хусусиятҳои нотакрор ва ҷолиби диққат ҳастанд, шӯҳрат доранд. Мавзеъҳои табиӣ, кӯҳҳои сарбаланд, боғҳои сабзу хуррам ва ҳамчунин таъриху фарҳанги бои ин шаҳрҳо Тоҷикистонро ба як макони беназири сайёҳӣ табдил додаанду шӯҳраташро оламгир карданд. Салому дуруди пур аз меҳр нисоратон бошад, шунавандагони гиромӣ. Айни ҳол шумо барномаи навбатии Хуррамдиёрро аз мавҷи радиои Тоҷикистон шунида истодаед. Акнун дар ин барнома мо хостем бо як сафари ҷолиби худ ба шаҳри Ҳисор, яке аз минтақаи қадимтарин маконҳои таърихии на танҳо ҷумҳуриямон, балки Осиёи Марказӣ маҳсуб меёбад, меравему баҳратон маълумот медиҳем. Бахши чанд далел. Ҳисор шаҳре дар ғарби Тоҷикистон аз ноҳияҳои тобеъ аст. Ин шаҳр дар маркази водии Ҳисор байни дарёи Чангоб ё худ Хонақоҳ ва наҳри калони Ҳисор ҷойгир шудааст. Шаҳри Ҳисор 29 январи соли 1932 дар бахши аз вилояти Сталинободи Ҷумҳурии Шӯравии Сотсиалистии Тоҷикистон таъсис ёфтааст. Ин минтақа дар қисми ҷанубу ғарбии водии Ҳисор 20 километр ғарбтар аз шаҳри Душанбе воқеъ гардидааст. Соли 2015 бошад, роҳи автомобилгарди Душанбе Турсунзода навсозӣ гардид ва муносибати шаҳрҳои ғарбии кишварро бо марказ ва дигар қисматҳои ҷумҳурӣ боз ҳам қаринтар намуд. Ин шаҳр дар садаҳои миёна Шумон ном доштааст ва дар сафарномаҳо ва таърихномаҳои қадим ба гунаи Сумон низ омадааст. Қаблан унвони ноҳияро дошта, сар аз соли 2016 мақоми шаҳрро ба худ касб намудааст. Имрӯз шаҳри Ҳисор на танҳо бо таърихи қадимаш, балки бо ҳаёти муосири худ низ аз шаҳрҳои намунавии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Дар шаҳр ва деҳоти гирду атрофи он мардуми меҳнаткаш зиндагӣ мекунанд, ки дар рушди иқтисодиёт ва фарҳанги минтақа саҳми назаррас доранд. Ҳаёти имрӯзаи мардуми Ҳисор ба таври хос бо кишоварзӣ алоқаманд аст. Дар атрофи шаҳр боғҳои серҳосил ва деҳаҳое ҷойгиранд, ки дар он мардум ба парвариши меваву сабзавот машғуланд. Ҳисор бо ангури машҳури худ низ маъруф аст, ки дар бозорҳои дохилӣ ва берунӣ талаботи зиёд дорад. Бахши дар ҳавои диёр. Шаҳри бостонии Ҳисор дар маркази водӣ, дар қисмати ғарбии пойтахт шаҳри Душанбе ҷойгир шудааст. Ҳисор яке аз шаҳрҳои қадимтарини Осиёи Миёна ба шумор рафта, аз қадимулайём бо обу ҳавои латифу мусоид, кӯҳҳои пурфайз, дарёҳои сероб, заминҳои зархез ҳама давр диққати сайёҳонро ба худ ҷалб менамуд. Одамон ҳанӯз 40-50 ҳазор сол қабл дар ин мавзеи бобаракат маскун шуда, ба зироаткорию чорводорӣ ва ҳунармандӣ машғул буданд. Аслан водии Ҳисор хеле васеъ буда, чанде аз ноҳияҳову шаҳрҳои атрофашро низ фаро мегирад. Дарёҳои Сурхоб, Хингоб, Кофарниҳон, Қаратоғ, Чангоб ва Элок аз қаторкӯҳҳо ҷорӣ шуда, аз ин водӣ мегузаранд. Имрӯз Ҳисор симои худро ба куллӣ тағйир додааст, ки ин низ аз ҳосили истиқлол гувоҳ аст. Маҳз бо шарофати истиқлол шаҳри Ҳисор низ дар радифи ноҳияҳои дигар рушду нумӯ ёфтааст. Наи зикр шуд, аз муҳимтарин мавзеъҳои ин шаҳри таърихӣ қалъаи қадимаву овозадори он мебошад, ки танҳо дар муддати кӯтоҳ 29 ҳазор сайёҳро ба оғӯши худ кашидааст. Ҳисор маконе аст, ки бо қалъаи машҳури худ, манзараҳои сабзу хуррам, Боғҳои пур аз мева ва мардумони меҳмоннавозаш ҳар сол ҳазорон сайёҳро ба худ ҷалб мекунад. Шаҳри Ҳисор дар асри 12 то мелод ҳамчун маркази заминдорон маҳсуб мешуду шӯҳратёр гардида буд. Дар давраҳои минбаъда, махсусан дар асрҳои 7-5 то мелод, ҳудуди шаҳрак то 85-90 гектарро дар бар мегирифт. Маданияти моддии ин давраро бостоншиносон дар ҳудуди қалъа, тӯбхона, ғозиён, хоки сафед ва майдони регистон кашф карданд. Ин шаҳр дар ҷануби Тоҷикистон мавқеъ дошта, дар як қисми водии Ҳисор ҷой гирифтааст. Масоҳати он 975,1 километри мураббаъ буда ва масофа то маркази шаҳри Душанбе 25 километр мебошад. Аз қисмати шимол қаторкӯҳҳои Ҳисор аз сатҳи баҳр то 3000 метр баландӣ дорад ва аз ҷануб қаторкӯҳҳои Боботоғ аз сатҳи баҳр 600-800, баъзе ҷояш то 1500 метр баландӣ дорад, иҳота карданд. Шаҳр аз шимол бо ноҳияи Варзоб, аз ҷануб бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз шарқу ҷануб бо ноҳияҳои Рӯдакӣ, аз ғарб бо ноҳияи Шаҳринав ҳамсарҳад аст. Бояд ёдовар шуд, ки вожаи Ҳисор арабӣ маънояш диж ва қалъа аст. Қалъае ки ҳамакнун дар 5 километрии шимолу ғарбии шаҳри Душанбе қарор дорад, бозмонда аз ҳамон шаҳри Шумон аст. Ҳисори Шодмон, яъне қалъаи Шодмон номида мешуд. Бар асари касрати талаффуз Шодмон аз он афтоду Ҳисор монд ва исми хос Ҳисор гашт. Шунавандагони гиромӣ, барномаи Хуррамдиёр буд пешниҳодатон аз Радиои Тоҷикистон. Дар нашри баъдии барнома низ бо шумо ба гӯшаҳои дилфиреби кишварамон сафар хоҳем карду зебоиҳои табиӣ ва фарҳанги Тоҷикистонро аз наздик эҳсос хоҳем намуд. То сафари оянда, ки шуморо ба гӯшаҳои дигари кишвари азизамон мебарем, саломату сарбаланд бошед. Бо шумо будем муҳаррир ва ровӣ Ганҷина Раҷабзода, коргардони барнома Ҷумъахони Мурод. То барномаҳои баъдӣ, хайр.